ассалому алайкум бародарои азиз, созони хубен, саломатитон хубе? Бародарои ҷон, ярдонаги лайк мечиқем, подписаться метинем ва ҳатман колокольчик канала гирён метинем. Дастгирии шумо пешравии мо ва гуфтанем бародарои ҷон ки имрӯз 24 апрел соат 8:24 ва ба вақти Москва ва ба вақти Тоҷикистон бошад 10:24. бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо 1000 рубл 162 сомон, доллар бошад 12,92, евро 11,98, курси туркӣ бошад 190 лира, курси узбекӣ 145925 суми узбекӣ. боқӣ сарбаланд обод бошем. моҳи шарифи рамазон як бори дигар муборак бошад. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад.